созмони Гэлап дар гузориши Global Safety Report радабандии кишварҳои амтарини оламро дар соли 2025 тартиб додааст ки дар ин ҷадвал Тоҷикистон дар мақоми дуюм қарор гирифтааст. бори чандум дар солҳои охир аст ки дар ин радабандӣ Тоҷикистони мо ба қатори кишварҳои амтарин махсусан аз лиҳози сайругашти шабонаи шаҳрвандон ва сайёҳон шомил мешавад. яъне шаҳрвандон худро дар кӯчаву хиёбонҳо комилан дар амну осоиш ва зери ҳимояи давлат эҳсос мекунанд, ҳатто зимни гашту гузорҳои шабона. ин натиҷа гувоҳи он аст ки кишвари мо дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба як мамлакати воқеан амн ва орому осуда табдил ёфтааст. вақте ки Тоҷикистон дар сафи 10 кишвари амтарини дунё қарор мегирад, ин дастоварди давлат ва мояи ифтихори ҳар як шаҳрванд аст. амнияту суботи ҷомеа, муҳити орому осуда ва меҳмоннавозии тоҷикии мо имрӯз ҳамчун арзишҳои воло дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф мешаванд. ҷой гирифтани Тоҷикистон дар чунин радабандии баланд сатҳи боварии мардум ва эътимоди ҷаҳонiyonро ба кишвари мо боз ҳам қавитар месозад. Тоҷикистон сарзамини амният, ваҳдат ва зиндагии орому осуда аст.